салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Дӯстои азиз, як илтимос, ҳамин документотона як ҷо ба ҷо монед. ҳамватанони азиз ки мақсад гум накунед, ҳушро дар ҷош доред. Ростӣ манам баъзан вақтҳои мисол пеш сумка кати документ мегирифтам, гуҷое мемондам, аз хотирам мебуромад гашта гирифтам. ҳозир бошад мақсад документ намегирам, барои чи ки як худам мегардам, ростӣ корашон не. Патент мисол паспорт ҳама чӣ дорам, мисол бо худ намегирам, ки метарсам ки гум мекунам. Ростӣ ҳуш надорам, баъзе ҷоҳо мемонам, дар хотирам мебурад. Мисли ман бисёр бародаро ҳастанд ба монанди акаи Ғафуров Ҳамроқул. Дӯстои азиз, илтимос ҳамин аввора падалица кунед. Ман камтар мақсад мумкин не паспорта мондан, камтар сурати ҳамон каса кати фамилияшон аз зери навор медарорам дар мобайни навор. Дар шаҳри Екатеринбург сентер ба гум кардаги ҳамин одам. Биёед ҳамин дӯстои азиз, ҳамина дар группаҳои Екатеринбург партоем, шояд касе дида бошад, касе ёфта бошад. Иншоалло сабоба мегирем. Модари ҳамин бародар занг задан, хеле ғамгин ҳастанд. Биёед як кори некӣ кунем, ҳамин навора падалица кунем, шояд ягон бародар ёфта бошад, баргардонад. Боқӣ дар амони Алло бошед. Худатонро эҳтиёт кунед, ягон чизатонро гум накунед.